салом мухлисони Барселона ва албатта онҳое ки мухлиси Барса нестед. Ман Муҳаммад Гаиров имрӯз низ нигоҳ накарда ба ҳама вазъу ҳолат, барфу борон, омаду ноомади кор, бурду бохти Барса шуморо дар канали худ хайрамақдам мегӯям ва албатта интизорам. Медонам ки мухлисони Барса чандон таби болида надоред, аммо чӣ кунем ки зиндагӣ аз афтишу хезиш иборат будааст. Дирӯз шоҳиди суҳбати ду нафар шудам ки яке мухлиси Барселона ва дигаре мухлиси Реал буд. оне ки мухлиси Барса буд бо таби болида мухлиси Реалро барои шикасти ҳангомавӣ аз Жиронаи нимколаҷон мазоқу масхара мекард. Дар ҷавоб мухлиси Реал ҳамин қадар гуфт ки «Ҳе мардак, тоҷико як мақоли хуб доранд ки мегӯянд: то риш набарорӣ, ба куса наханд». Бовар кунед, айнан гапи гуфтагии ҳамон одам шуд. Ман акнун тасаввур карда наметавонам ки он мухлиси Барселона дар кадом тагу тарақ ҷогар шудааст, то дар ситами мухлиси Реал гирифтор нашавад. Рости баъди мағлубияти Реал аз Жирона бисёриҳо дар ҳамин ҳолати эйфория буданд ки акнун дар сурати ғалаба Барселона боз ба қадри 15 хол аз Реал пеш меравад ва дигар Реал ҳатто дар ракета савор шавадам Барсаро дайрёв намекунад. Аммо гуфти Игнат Петрович не тут-то было. Дидед ки пешакӣ дафу доира задан ё бозам ба қавли тоҷикон пеш аз пода чанг дохтан ба чӣ меорад? Фикр дорам шумо хуб дарак доред ки мо имрӯз дар бораи бозии дишабаи Барселона ва Райо Великано хоҳем гуфт. Дишаб дар дили шаб ба вақти душанбе Барселона дар доираи бозиҳои даври 31-уми чемпионати Испания дар варзишгоҳи Кампо де Валекас ба дастаи маҳаллӣ вохӯрд. То оғози ин бозӣ хави аллакай аз натиҷаи бозии Жирона Реал огаҳ буд ва аз лиҳози равонӣ ягон фишор надошт. Зиёда аз ин, чанд рӯз пеш Барселона дар Камп-Ноу Атлетикоро мағлуб карда бо як рӯҳияи болида ба ин бозӣ меомад. Аммо чӣ чизе рост наомад ки наомад. Пештоз гуфтанем ки албатта ин бох ягон фоҷиаро ба бар наовардааст, аммо дар пеш ба моро боз 7 даври дигар мондаасту Барселона дар баъзан бозиҳо комилан ба лидери чемпионат монанд нест, мисли дишаба. Албатта хайрат ба бахти Барселона, Реал ҳам гуфти Русо имсол лихара дид, вагарна бо ин бозие ки дар охири мавсим Барселона карда истодааст, чемпион шуданашро худо медонад. Акнун мехоҳам таваҷҷӯҳи шуморо ба ҳайати ба майдон овардаи хави ба ин бозӣ ҷалб кунам. Дӯстон, сарпарасти Барселона ҳамчунин сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо ҳамвақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. хави дар қиёс ба бозии пешин бо Атлетико маҷбур шуд ҳамагӣ як тағйирро дар ҳайат ворид кунад. Педри дар миёнаи майдон ба ҷои Бускетс пайдо шуд. Бо ин назардошт ҳайати Барселона чунин буд: Тер Штеген дар дарвоза ва ба ҳайси капитан, Балде, Араухо, Алонсо ва Кунде дар хати дифоъ, Гави, Педри ва Френки де Йонг дар миёнаи майдон ва Левандовски, Рафиня ва Ферран Торес ки голи ғалабаоворро дар бозӣ бо Атлетико зада буд, дар хати ҳуҷум бозӣ карданд. Аз дақиқаҳои аввали бозӣ Райо Великано нишон дод ки мисли се бозии пешин бо Барселона сану мани зиёд карданӣ нест. Шояд онҳо эҳсос мекунанд ки дар муқобили яке аз грандҳои Аврупо бозӣ карда метавонанд. Аз рӯи омори мавҷуда Барселона ҳанӯз аз даврони Куман бар ин дастаи дар экватори Ла Лига айни ҳол ҷой гирифта ғалаба карда наметавонад. Ғалаба яксу. Барселона ба дарвозаи Райо Великано дар се бозии охир ягон гол назадааст. Голи якуми Дидор бошад ба дақиқаи 19 рост омад. Алваро Гарсия баъди топ додани Кунде аз зери пои ӯ як зарбаи обдор зад ки наздик ба паҳлучуби дарвоза вориди он шуд. Албатта Барселона дар ҷавоб чанд кӯшиши баробар кардани ҳисобро кард, аммо ин шаб шаби Барса набуд. Дар поёни қисми якум Барселона фишорро сари Димитриевски зиёд кард. Левандовски ҳатто гол ҳам зад, аммо ВАР онро бекор кард. Зарбаҳои хатарноки дигарро бошад кипери Райо Великано баргардонид. Дар қисмати дуюм ҳам Райо Великано ташаббусро дар даст дошт ва ҳуҷумҳои худро сари Тер Штеген зиёд мекард ва яке аз онҳо дар дақиқаи 53 ба он овард ки дарвозабони олмонӣ маротибаи дуюм тӯбро аз дарвозаи худ бигирад. Тӯби дуюмро ҳам Гарсия зад, аммо Фран, на Алваро. Хулас, имшаб шаби Гарсияҳо будааст, аммо ба ҳар ҳол Барселона голи худро дар ин дидор зад. Баъди ҷонканиҳои зиёд дар дақиқаи 83-уми бозӣ Роберт Левандовски шикофи дарвозаи соҳибони майдонро ёфта тӯбро вориди он кард, аммо ин барои мусовӣ ҳатто басанда набуд. Барои ғалаба бошад шояд 90 дақиқа бо чунин бозӣ барои Барса камӣ мекард.
албатта чунонче гуфтем ҳанӯз ягон фоҷиаи бузург нашудааст, аммо агар Барселона чунин бозӣ кунад, ин фоҷиа хоҳ нохоҳ рух медиҳад ва бозам хайрат ки Реал ҳам мелангад, вагарна ана баъд гуфти ӯ гапо биги дигар. Барселона баъди 7 бозӣ боз бохт ва акнун баъди ин бохт бартари Барселона аз Реал ба ҳадди 11 имтиёз боқӣ монд. Шояд ба ин бохт ҷароҳати кӯчаки Тер Штеген ё сарлангории худи даста боис гашт. Шояд Барселона дар андешаи он аст ки дар Дилхо Маврид имсол чемпион мешавад. Аммо дар даври 32 Барселона бо Бетис ки дар зиноҳои болоии ҷадвал ҷойгир аст во мехӯрад ва Бетис ҳам дар охири мавсим холҳоро аз даст додани нест. Барои имрӯз тамом. Барои шумо мухлисони Барса дӯстдоштани он аз бурду бохташ набояд вобастагӣ дошта бошад. Шумо метавонед Хави, Левандовски, Фатиҳу Кунде ва ҳатто Лапортаро танқид кунед, аммо Барселонаро дӯст надоштан имкон надорад. Барои ҳамин дар ҳамаи маврид Барсаро дӯст доред ва мухлисӣ кунед. Бо шумо мисияр вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.